Занак, Баба, ман рафтам. Куҷо мерӣ? Мея больница бурам. Чӣ гуфтай больницада? Охир ҳами желудкам дард мекунад, шуво хом нестам. Ами дарди ами желудка шуво хом намебарам, занак. Я духтур бурам, ку ягон чи тавсия метия. Ҳо, хая, рафту бипурс, ку чӣ мегуфту бошанд. Майли, занак, мея бурам, дарам мегардам. Майли. Омадӣ, мардак? Ҳо, ҳо. Чӣ гуфтанд духтуро? Духтуро гуфтанд, ки ҳамин желудкат, ҳамин желудкат микроб гирифтига. Вой, ростӣ? О. Ба ягон рецепт навистанд охир? Гуфтанд, ки ҳамин ҳар шаб пеш ай хоб рафтан, гуфтанд, 50 грамм, 50 грамм бизан. Во. 50 грамм арақ. Ба чӣ гап мешидай? Ҳамин микробро дур мекарда, мекушта ҳамин. О, ба соз мешиди охир? Охир гарантия дода, намедонам. Хай, майли, ба ҳаму ки соз шуи, майли шо. Духтури узвҳои дарунии ку охи. Тупаланг нав кор дадоломдай ку. Фаҳмидам, фаҳмидам. Як чой гармак бубурам та? Ҳо, як чой гармак биё, ман мерам, хоб мерам, занак, ки ман ай дарди ин желудкара мара хоб набурда ҳамин шаб. Ай, ростӣ? Ай, ай, биё, биё, ҷонона, мегум, бирой хона, аз хотири ту, ёрҷон, охир шудам девона. Э, мардак, тинҷай? Тинҷа, занак. Ҳо, бача, саҳари нав, соат 7-и саҳарае, туи хеле авоқти маст, ту дар куҷо маст шидие? Занак, охир ҳамин духтур нафаҳмидӣ, чӣ гуфт? Чӣ гуфт? О, пешай хоб 50 грамм, 50 грамм бизан, гуфт. Охи, э мардак, мо фаҳмидум, ки духтур гуфта, ки пешай хоб 50 грамм бизан. Охи, не ки ҳоли шав нестай ку, 7-и саҳарӣ шид. Во, занак, ти ишавай ҳоли ма бохабар набудӣ. Чӣ гап шид ки? О, ман ин шаби дароз шаш бор ай хобам хестам. Кампирҷон, ҷигӣ ҷигӣ, кампирҷон, ҷигӣ ҷигӣ, мара дар барот бигӣ. Кампирҷон, ҷигӣ ҷигӣ, кампирҷон, ҷигӣ ҷигӣ, кампирҷон, ҷигӣ ҷигӣ, мара дар барот бигӣ. Еҳе! Ассалому алайкум! Ай бобоя! Хан Зафарҷон! Ассалому алайкум! Ассалому алайкум. Хубӣ, тинҷӣ? Меша, хирсозӣ, тинҷ. Раҳмат, раҳмат, раҳмат. Ито ба фикрам, ки нағз нестӣ. Чӣ гапе шидагиай? Охи, ираби маълум ай, ки ина табот хираю бо ҷуръатам нест. Тупаланг мегум охи. Ҳо, кампироям наслинём нест. Охи, худат, Зафарҷон, қити тупаланг по ба по якҷоя мегаштӣ. Якҷои чахчах карда мегаштем. Агар ҳамин як чормағзам ки меёфтед, ду була карда ҳардутон мехӯрдед. Ягон ҷое набуд, ман як тишморо тоқа дида бошам. Ин қадар зиқи тупаланг куҷо дай? Барои чӣ худат тоқа гашт ҳозӣ? Ва, ту нафаҳмидӣ? Не, чира? Тупаланга нафаҳмидӣ, боби? Не, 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 нафаҳмидам, чӣ гап шудай? Тупаланга ай даст додем. Чӣ хел, чӣ хели, чӣ хели? Намихел, намихел, тупаланг намихел рафт дар дури як ғори калони чуқури торики, рафт ки зад. Вой бар ҳоли тупаланг! Алам бо майли бо як аждаҳоре ку, мори калон, алам рафта даҳаяму ғора ғоп маҳкам карда. Дига ҳи тупалангку баромадан наметавонад у ғор. Вой! Аву ғор дига тупаланг баромада наметавонад. Охи ин тупаланг зан гирифтай бугӯ? Ҳамиам айрии одамгирӣ шид. Ака хиёлаш ки ман намефаҳмам. Не ки не, не ки не, ту хато кардӣ. Ман ҳамаи чиро мефаҳмам. Ман ҳамин қадами мезадигии тура ман медонам ки ту куҷо мерӣ, ай куҷо меоӣ, кай мерӣ, кай меоӣ. Ассалому алайкум, келинҷон. Э, во алайкум барсалом. Боби, чӣ хеле? Сози, хуби? Хуш омадӣ. Хуш омадӣ. Аввал телефон хти гав бизан, бишав, ба хмо гав мезани. Гав зан, гав зан. Не, ман ба телефонам гав наздасам, боби. Ман худам ин телефони ман нест, ин телефони Зафараи. И хай, хай, а майли, бо мо гуфтам телефон хти гап задаси. Не, не, боби. Худат, худат ҳами ай ҳами ай байни ҳамун келином ай ҳамушу бисёр худта бисёр дӯст медорам. Раҳмат. А келинҷон, ҳами худат беҳтарин, беҳтарини беҳтарини келиноми. Раҳмат, боби. Майли ширинзабонид, майли меҳрубонид, майли хушрӯид, бу ити хӯрокҳои бамазза мепазӣ. Ҳами яъни рӯз ним рӯз меша, ҳами дарро мегӯм, ҳами хони шумо биём. Зафарҷон куҷо дай? Ин мардо куҷо шуд? Дар туалетай, боби, ҳоҷатхона да. Дам назан, дам назан, ҳеҷ гап надорам. Сресома намекунем. Ана саломатиётон хуба? Саломатиё ман хубай, боби. Фарзандако ҳамаш нағзан? О, шукр, фарзандо ҳама дари хона дай. Будраем, боби, чой дам кардагиём. Дастархонда нун ҳаст, пряник бурдагиём, қанди сафед ҳаст. Рафта чой хӯрдан гирем, боби. Майли, майли. То ҳами Зафар биромада на. Куҷо дай гуфти Зафар? Дар туалетай мегум, боби, ҳоҷатхона да. Дам хай ҷи ки боши, ҳеҷ гап не. Як минути дигам қити худат чақчақ мекунам. Зафарҷон ки биромад, ба як ҷои хона мерем охи. Чӣ хел дига, падару модаратам нағзан? Ҳама соз, боби, ҳама нағз, ҳама. Хабаргирӣ меоянд? Ҳо, ҳо, меоянд, меоянд. Ҳо, хабаргирӣ меоянд. Ҳеҷ ки агар набераҳошонам ёд накунанд, духтаршонам ки ёд накунанд ку, ана ҳамун оши палави духтаршони ёд мекунанд, меоянд. Меоянд. Ҳамин хеле охи зиндагӣ ҳами хеле. Чу иту номерои дара мегӯм як бора. Ҳами аниқ ҳами ҳоҷатхона дай? Ҳо, боби, худаш ҳоҷатхона дай, телефонаш дар дасти ман. Гап заданги агане, келинҷон. Ман гав назадесам, боби, ман гав назадесам. Ман дар даруни и телефони и як чизое ёфтум, як чизое ёфтум ки Кумон тамошо кунем. Вай шумо да мумкин нестай, боби. Ҳамита ура ин ҳами ба дидан чашми кас бовар намекунад, ба овози ӯро шунидан гӯши кас. Ҳозир бироя, ма ҳоли и телефона ин ҳами хеле дар тори сири ҳамун бачаи ту ку майда мекунам. Ма дарош қашқи мекашам. И чие ҳами иду вай ҷувоб мегардонам, боби, фаҳмидӣ? Шидохи, ин ҳозир мероя? Ҳозиршу намедонам ку. И рӯз қити сеюм рӯз шид ки вай дар ҳами дурунай. Во, чӣ доштӣ?